Toyota Verso, соли барориш 2009. Ман ин намуди берунаи мошин, дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, коробкаш автомат, титроник, ман инҷа CD плеер дорад, дӯстони азиз, мултирол, рӯлош лифт, пробегаш пробегаша фаҳм досим, дӯстон. 243 ҳазор километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин. Мана. Ҳолати салони қафои мошин. Ҳуҷҷатош то ки? Ҳуҷҷат то ки? Тонировкаи вайҳо? Як сол мани оинаҳои сиёҳ шиша, санҷиши техникиши. Як сол набуда, ҳуҷҷатош як сол не. Мотор 2, сӯзишвориш дизел. Расходаш 7 литр ба 100 километр мегардад. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 100 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 802 55 44. Mercedes Benz сечка, соли барориш 96, дӯстон. Комплектатсияш Esprit. Ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад, центр замок, кондиционераш кор мекунад, пробегаш 236 ҳазор километр пробег, дӯстон. Ман ин ҳолати салони мошин, сидениҳош лахтагин. Боз ман инҷа люкам дорад, ҳам люк, ҳам кондиционер. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.8, сӯзишвориш газ, бензин. Расход чандта газ киди? Газ ки 95 та. Расходаш газ киди 10 та газ киди 95 то 100 километр мегардад, дӯстон. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 50 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 971 00 24. BMW Кош, соли барориш 2004. Ман ин намуди берунаи мошин, дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, 2 оиначаҳои пеш электроника, коробкаш автомат, ва инҷа центр замок дорад, дӯстон, мултирол, рӯлош лифт, пробегаш 301 ҳазор километр пробег. Сидениҳош кожни, боз сидениҳош ҳам лифт, дӯстон. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Ёдовар мешавем, ҳуҷҷатош як сол намебошад. Мотор 3, сӯзишвориш бензин, дизел буда. Расход чандта? Расходаш 8 литр ба 100 километр мегардад. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 85 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 869 36 86. Honda CR-V, соли барориш 2006. Ман ин намуди берунаи мошин, дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, ойначаҳои пеш электроника, коробкаш автомат, ду сиденьяҳои пеш обогрев сиденья, инҷа CD-плеер дорад, мультирол, рӯлош лифт. Ҳай оди пробегаш маълум не, калиташ соҳибашанда мефаҳмем бо. Ман ин ҳолати салони мошин, сиденьяҳош лаҳтагин. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Дӯстон, ба гижашбе якбора баллони газашам шинондагӣ. Мотор 2, сӯзишвориш газ бензин, гази Евро 4. Расход чандта? Расходаш 10 газки 80 километр мегардад. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 78 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 758 00 80. Opel Ashke соли барориш 2006. Ман ин намуди бернаи мошин, дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир хай аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, ин оиначаҳои пешаш электроника, коробкаш механик ва инҷа CD-плеер дорад, центр замок, мультирол, рӯлош лифт. Пробегаш 176 000 километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин, сиденьяш лаҳтагин, дӯстон. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6 Экотек беванус будааст, дӯстон. Сӯзишвориш бензин. Ҳоли ягон бор газ пайваст кардагӣ не. Расход чандта яко? 7 литр, на? Расходаш 7 литр бензин ки 100 километр мегардад. Ман ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 60 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 93 702 00 30. Toyota Avensis соли барориш 2006. Ман ин намуди бернаи мошин, дӯстони азиз. Ин паҳроникҳои пеш. Ҳуҷҷатош то моҳи феврали соли 2022. Ман ин намуд аз қафои мошин, қафош ба 4 паҳроникҳои қафо, ин багажошам нишон додам, баллони гази 45 литра пайваст кардагӣ. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ман ин салони қафои мошин, дӯстон, сиденьяш лаҳтагин. Боз инҷа люкам дорад. Ин салони пеш, 4 электропакет, центр замок, коробкаш механика, ва инҷа CD-плеер дорад. Ман ин обогрев сиденьяҳо, дӯстон. Мана ҳозир пробегашам хай мефаҳмем. Калиташ мондами? Ҳозир ман ин калиташа додам, дӯстони азиз. Ҳозир пробегашам фаҳмида барои шумо то ҳадди имкон. 156 000 километр пробег. Мотор 2, сӯзишвориш газ бензин, гази Евро 4. Расход чандта? Расход 100 мегардад. 10 киди. Расходаш 10 газ киди 100 километр мегардад. Мисолчиям, ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 100 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 828 22 05.